О, Абдукарима, мамкалиш гуфтам. Ман гуфтам ки короче дурӯғ ама то суд пуд нашавад ки Роспотребнадзор маҳкам кардагия вай фақат суд решени суд қатъ мерӯра. Он ая тагаш ай Москва телефон кард ба худо 70,000 шагирӣ кард. Гуфтам веста уй мекунем, патент мекунем. Ман гуфтам бача везд маҳкама ёхи короче гуфтай бо мамкалиш гуфтай ам кадом пасини ки будай гуфтай дар бораи ҷойнамоз тасбеҳра то доданги. Ина короче ама сада иш кара гӯш накард. Ман гуфтам охи ба тасбеҳтовтӣ ягон кори қонуна қонуна чӣ ба тасбеҳтовтӣ. Короче ишқили бигав 70,000 мегирад рӯзи патентгирӣ меравад короче ҳамара метиҳам патента тез ира короче файмиҷа мешина ягон ним саат пас патент менависа патент ба фикр уҷа дуруда дани одам дорад меган ами битеша айдар бениш кин тамом зура патента метаина патентша се бошим проверка мекунем короче да база неста везд шозя маҳкама короче 20 бор мегӯшам мегӯм шумо вуроде ба همون گفت تصبیح ندزور